Ассотсиатсияи футболи Осиёи Марказӣ имсол аз 10-умин солгарди таъсисёбии худ истиқбол мегирад. Тӯли ин солҳо созмони мазкур тавонист 34 мусобиқа, 17 миёни духтарон ва 17 миёни мардонро дар синну солҳои гуногун доир намояд ва инчора биниҳо пайваста бо иштироки дастаҳои аъзо дар сатҳи баланд роҳандозӣ гардиданд. Ассотсиатсияи футболи Осиёи Марказӣ яке аз 5 ассотсиатсияҳои минтақавии Конфедератсияи футболи Осиё мебошад. Моҳи июни соли 2014 таъсиси ассотсиатсияи нав аз ҷониби Конфедератсияи футболи Осиё пешниҳод шуда, баъдан моҳи январи соли 2015 дар конгресси навбатӣ тасдиқ гардид. 24 апрели соли 2019 дар шаҳри Душанбе конгресси навбатии Ассотсиатсияи футболи Осиёи Марказӣ доир шуд, ки дар он президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ аз ҷониби аъзоёни конгресс якдилона президенти нави созмон интихоб гардид. соли 2019 дафтари асосии Ассотсиатсияи футболи Осиёи Марказӣ ба шаҳри Душанбе кушонида шуд ва аз он сол муҳтарам раиси Ассотсиатсияи футболи Осиёи Марказӣ муҳтарам Рустами Эмомалӣ аз он сол то имрӯза президент ҳастанд. мо имтиёзҳои зиёд дорем. ҳама шароитҳо фароҳам аст дар Душанбе, ки мо метавонем озодона барои рушди инкишофи футболи Осиёи Марказӣ меҳнат фаъолият намоем. боз як омили дига аст, ки аллакай дигар бора ба 4-солаи дуюм интихоб шудани муҳтарам Рустами Эмомалӣ ҳамчун раиси Федератсияи футболи Осиёи Марказӣ дар доираи КАФа, ин ҳам гувоҳи он аст, ки то чӣ андоза роҳбари Федератсияи футболи Тоҷикистон ҳатто дар миқёси Осиёи Марказӣ нест як мавқеи устувори худро дорад ва хушбахтона на фақат дар миқёси Осиёи Марказӣ, балки дар худи Осиё ва дар арсаи байналмилалӣ нест. ҳангоми вохӯриҳо, ҳангоми баргузории вохӯриҳо бо дар ҳошияи Федератсияи байналмилали футбол ё ки Конфедератсияи футболи Осиё, мо ҳаминро ҳамавақт ҳис мекунем ва як таваҷҷӯҳи хоса ҳаст нисбати Тоҷикистон, нисбати роҳбарияти олии Тоҷикистон, нисбати футболи тоҷик, нисбати дастовардҳои футболи тоҷик. ҳатто он масъулоне ки ба Тоҷикистон сафар менамоянд, ҳамавақт ҳамин масъаларо қайд мекунад, ки Тоҷикистон аз нуқтаи назари корбарӣ, коргузорӣ, таваҷҷӯҳи хоса аз ҷониби давлату ҳукумат яке аз давлатҳое ки ҳамчун намунаи ибрат шуда метавонад. Ассотсиатсияи футболи Осиёи Марказӣ яъне КАФа 6 ассотсиатсияи минтақа Тоҷикистон, Афғонистон, Эрон, Қирғизистон, Туркманистон ва Узбекистонро бо ҳам мепайвандад. бо ташкили мусобиқаҳои худ ин созмон барои рушд ва таҳкими бозии футбол заминаҳои муассир гузошт. хусусан миёни наврасону ҷавонон ва духтарон рақобатҳо бештар ба роҳ монда шуда, боиси дарёфти чеҳраҳои нави футболӣ гардиданд. 4 соли охирӣ ки мо дар Душанбе ҳастем ва офиси дафтари асосии КАФа дар Душанбе ҳаст, дар ҳамин 4 сол мо ҳама муроду мақсадҳое ки доштем ба он расидем. метавонам гӯям, ки ҳатто як хел самтода мо пешам рафтагӣ ҳастем аз ҳамон нақшаҳое ки доштем. масалан ҳеҷ кас аз мо боварӣ надошт, ки мо дар давоми ҳамин 3 соли аввал метавонем мусобиқаи байни дастаҳои тимҳои миллиро оғоз кунему ҳамхи дар як сатҳи баланд гузаронем. КАФа на фақат барои ба футболи тоҷик, вале ба футболи Осиёи Марказӣ ин як платформае ҳаст, ки дар он ҷо ҳамаи дастаҳо метавонанд тайёрии худро барои марҳилаҳои Осиё, ҷоми Осиё ва чемпионати ҷаҳон метавонанд дар сатҳи байналмилалӣ тайёрии худро бибинанд. ин ҳама дастовардҳо бенатиҷа намонд. солҳои 2023 ва 2024 КАФа таҳти роҳбарии муҳтарам Рустами Эмомалӣ беҳтарин созмони минтақавӣ аз ҷониби Конфедератсияи футболи Осиё пазируфта шуд. ин гувоҳӣ аз дуруст мондани сиёсати пешгирифта дар самти рушди футбол ва дастовардҳои беназирро медиҳад. ҳамакнун роҳбарият дар арафаи 10-умин солгарди таъсисёбии ассотсиатсия нақшаҳои бузург дорад.
яке аз онҳо ташкили чемпионат миёни тимҳои миллӣ ва мусобиқа миёни бошгоҳҳо таҳти унвони ҷоми роҳи абрешим мебошад. ҷоми абрешим ин як ҷом аст ки мо махсус барои клубҳо ташкил карда истодаем. бори аввал мешавад ки мо ин ҷомро ташкил мекунем ва мехоҳем ки инам як мусобиқае шавад ки мисли кафа Nations Cup як мусобиқаи бисёр барои мухлисо, барои футболбозо, барои ҳама фоиданок шавад барои футбол дар умум. 6 ассотсиатсия ки ҳастем, аз Узбекистону Эрон яктагӣ бошгоҳ мешавад ва аз Тоҷикистон, Қирғизистон, Туркманистон ва Афғонистон яктагӣ бошгоҳ рохати мустақим мегирад ва якдиюм дастаҳошон бошад дар марҳилаи муқаддамотӣ иштирок менамояд. боварӣ дорем ки кафа ҳамчун ҷавонтарин ассотсиатсия барои муаррифӣ ва рушди футбол дар Осиёи Марказӣ мусоидат намуда, бо фаъолияти намунавии хеш дар таҳкими муносибатҳои дӯстии на танҳо 6 кишвари аъзо, балки оилаи футболи ҷаҳонӣ шароитҳоро фароҳам меорад ва футболи Осиёи Марказӣ ба сатҳи комилан нав мебарояд.